Истиқлол ин шараф ва номуси давлатдории миллӣ аст. Истиқлол ва ваҳдат ин ду боли тавоное мебошанд, ки миллатро ба парвозҳои баланди муваффақият раҳнамун месозанд. Ин аст, ки истиқлол ва ваҳдат аз муҳимтарин дастовардҳои миллат ва муқаддасоти миллӣ ба ҳисоб мераванд. Гиромӣ доштан ва талош дар таҳкиму пойдории ин ду неъмати бебаҳо рисолати ҳар як фарди бонангу номус ва худшиносу ватандӯст аст. 30 сол қабл, маҳз дар ҳамин санаи муборак, 9 сентябр, бахти мардуми тоҷик хандид ва ин миллати кӯҳанбунёду соҳибтамаддун истиқлоли давлатии худро ба даст овард. Истиқлоли давлатӣ имкон дод, ки миллати тоҷик сарнавишти худро ба даст бигирад, роҳи рушди худро муайян намояд, бо чеҳраи миллӣ вориди муносибатҳои байналмилалӣ гардад, ҳамчун субъекти комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ пазируфта шавад ва дар ҳалли мушкилоти башарӣ бетараф набошад ва ниҳоят як кишвари ташаббускору пешоҳанг аз ҷониби ҷомеаи башарӣ эътироф гардад. Аз ин нуқтаи назар, воқеан, истиқлоли давлатӣ неъмати бебаҳо ва бузургтарину муқаддастарин дастоварди миллати соҳибтамаддуни тоҷик дар даҳаи охири садаи 20-ум маҳсуб меёбад. Истиқлолият муқаддастарин, арзишмандтарин дастоварди миллат аст. Мо пас аз ба даст овардани истиқлолият тавонистем, ки ба ҳадафҳои миллӣ муяссар гардем. Аз ин рӯ мо вазифа дорем, ки ин неъмати бебаҳоро гиромӣ дорем ва ҳифз намоем. Тамоми дастовард, тамоми арзишҳои милливу фарҳангӣ, арзишҳои инсонӣ дар ана ҳамин заминаи истиқлолият ба даст меояд ва дар заминаи истиқлолият амалӣ мешавад. Ва мо шумо бубинем, ки яъне дар замони имрӯза, дар замони муосир миллати тоҷик яъне соҳиби истиқлолият аст, соҳиби давлат аст, соҳиби як сарзамин ва кишвари хело ҳам ободу зебо ҳаст. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар зарфи 30 соли истиқлолияти давлатии худ бо як қатор дастовардҳои хело ҳам бузург ноил гардидааст ва имрӯз ҳамаи мову шумо онро мебинем ва мушоҳида мекунем ва ҳатто ҷомеаи ҷаҳониам ба ин эътибор дорад. Ин дастовард, яъне расидан ба озодӣ ва давлатдории миллӣ, дастоварде буд, ки тӯли ҳазор сол дар афкору андешаи фарзона фарзандонаш чарх мезад. Ҳатто қабл аз ин ҳам мероси илмиву адабӣ ва таърихии тоҷикон шаҳодат медиҳанд, ки васфи озодиву истиқлол ва ҳамгироии халқҳову тамаддунҳо дар меҳвари андешаҳои чеҳраҳои намоёну шахсиятҳои бароманди ин миллат қарор доштааст. Дар роҳи расидан ба ин рӯзи фархунда садҳову ҳазорҳо абармардони сарсупурдаи ормонҳои миллат ҷони худро бедареғ бахшидаанд. Аз ин рӯ эҳтирому арҷгузорӣ ба заҳмати онҳо, яъне як давлати ободу озод ва як кишвари сабзу шукуфо ба мерос гузоштан ба насли оянда, камоли қадршиносӣ ва худогоҳии мо ворисон ба шумор меравад. Истиқлол ва танҳо истиқлол имконият дод, ки мо ғояи худшиносии миллиро парчами замон кунем ва ба пояи сиёсати давлатӣ бардорем, то ин ки ифтихори миллӣ бо шири модар, бо аллаи фаромӯшнопазири ӯ ва бо нахустин ҳарфҳо дар мактаб ба дилу шуъури ҳар фарди тоҷик абадан ҷой гиранд. Истиқлоли мо калиди соҳибдавлатӣ ва ватандории миллати сарбаланду соҳибфарҳанги тоҷик аст, ки тақдирашро ба дасти худ гирифта, ба ҷомеаи ҷаҳонӣ бо роҳу равиш ва симои хоса пайваста аст ва ҳамеша кӯшиш мекунад, ки набзи давлату давлатдории худро бо набзи сайёра ҳамоҳангу ҳамсадо намояд. Истиқлол имкон дод, ки мо худро шиносем, гузаштаи пурифтихори худро донем, сарнавишти худро ба дасти худ нависем ва бо симои комилан миллӣ дар сатҳи байналмилалӣ шинохта шавем. Дар таърихи навини тоҷикон муқаддастарин, пурарзиштарин ва аз ҳама қиматтарин дастовард ин пеш аз ҳама истиқлолият аст. Вақте ки мо истиқлолият мегӯем, ҳам истиқлолияти сиёсиро дар назар дорем, ҳам истиқлолияти фарҳангиро дар назар дорем, ҳам истиқлолияти илмию маърифатиро дар назар дорем. Ҳамон вақте ки 9 сентябри соли 1991 истиқлолият эъломии истиқлолият эълон гардид. Ҳоло мардуми мо ба пуррагӣ ба маънои он, ба мафҳуми он, ба моҳияти он нарасида буданд. Оҳиста оҳиста, яъне моҳияти ҳамин истиқлолиятро мефаҳмидагӣ шудем. Умуман мардум аз хурду калон имрӯз мо вақте ки ба таърихи ҳамин 30 сола нигоҳ мекунем, баъд мефаҳмем, ки чӣ қадар пешвои миллатамон баҳри анамин истиқлолият, баҳри нигаҳ доштани истиқлолият ин қадар ҷонбозиҳо карданд. Истиқлол имкон фароҳам овард, ки дар харитаи сиёсии ҷаҳон Тоҷикистон ҳамчун давлати мустақил ва узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ эътироф гардад. Истиқлол заминаи воқеӣ расидан ба ормонҳои миллиро гузошт. Мо ба он рӯз расидем, ки истиқлол аст. Мо ҳамон манзара дидем, ки истиқлол аст. Дар нафас ғулғула кардем фараҳмандиро, чун дили хеш тапидем, ки истиқлол аст. Вақте ки нав пешвои миллатамон раиси Шӯрои Олӣ интихоб шуданд, аз рӯзи аввали фаъолияташон, аз ҳамон шиорашон, аз ҳамон суханони аввалинашон аллакай маълум буд, ки чӣ гуна Тоҷикистонро мехоҳанд бинанд, ва воқеан мардум ба он кас бовар карданд. Яъне ман ба Тоҷикистон сулҳ меоварам, ба ҳамон ваъдаашон вафо кардам, ва мо дидем, ки чӣ гуна воқеан барои ба даст овардани сулҳу ваҳдат, барои мардумро ба ваҳдат овардан, яъне ҳамбастагии мардум, ин қадар пешвои миллатамон тамоми вуҷуди худ, яъне тамоми ҳастии худро бахшиданд. Ва воқеан маҳз ба туфайли пешвои миллатамон, албатта, мо ба ҳамин рӯзи пурнусрат, рӯзе ки масалан осмони соф, ҳаёти осоиштаи мардумро мебинем, ин ҳамаш аз, яъне бевосита аз фаъолияти пешвои миллатамон дарак медиҳад. Бо шарофати соҳибдавлатӣ миллати некфитрату тамаддунофари тоҷик тавонист дар ҳалли мушкилоти башарӣ саҳми арзишманд гузорад ва ҷаҳон Тоҷикистонро ҳамчун кишвари ташаббускор дар бартараф кардани масъалаҳои вобаста ба тағйирёбии иқлим эътироф намояд ва бонуфузтарин созмони ҷаҳон, яъне Созмони Милали Муттаҳид, пешниҳодҳои ҷониби Тоҷикистонро дар бобати тағйирёбии иқлим пазироӣ ва расман татбиқ намояд. Аз ин рӯ шукри ин неъмати бебаҳоро ба ҷо овардан рамзи возеҳи худшиносии ҳар як фарди соҳибватан мебошад. Ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба кишварҳои абарқудрат дар созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ як овоз дорад. Яъне кишварҳои абарқудрат ҳам як овоз дорад, Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам як овоз дорад. Яъне ин шинохти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Имрӯз муносибатҳои дӯстона, муносибатҳои иқтисодиву яъне муносибатҳои тиҷоратӣ байни Ҷумҳурии Тоҷикистон бо аксарияти кишварҳои дунё ба роҳ монда шудаанд ва эътироф карда шудаанд. Ва албатта ташаббусҳое, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳбарии Пешвои муаззами миллат рӯи кор гирифтагӣ ҳастанд, имрӯз аз ҷониби созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ, аз ҷониби кишварҳои пешрафтаи дунё қабул шудагӣ ҳастанд ва ин ташаббусҳо ҳамчун ташаббусҳои мушкилоти ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад. Ва яке аз масъалаҳое, ки Пешвои миллат дар Созмони Милали Муттаҳид, яъне пешниҳод намуданд ва ҷомеаи ҷаҳонӣ қабул кардагӣ ҳастанд ва имрӯз вобаста ба ин масъала, яъне кор бурда истоданд, ин Даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 мебошад, ки ин албатта аз ҷониби Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне аз ҷониби сарвари тоҷикон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пешниҳод шудагӣ аст ва созмони байналмилалӣ, яъне Созмони Милали Муттаҳид эътироф кардагӣ аст ва имрӯз ин ташаббус дар ҷаҳон амалӣ шуда истодааст. Шаҳри Душанбе ҳамчун маркази тамаддун ва симои давлату миллат дар замони истиқлоли давлатӣ ва махсусан дар чанд соли охир ба талаботу меъёрҳои ҷомеаи муосир ҷавобгӯ гардид. Ҷиҳати боз ҳам ободу зебо намудану замонавӣ кардани симои пойтахт бо дастуру супоришҳои бевоситаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иқдомҳои ободонӣ пайваста дар амал татбиқ карда мешаванд. Фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ва баланд бардоштани сатҳу сифати рӯзгори мардум аз ҳадафҳои меҳварии сиёсати роҳбарияти давлату ҳукумат ба шумор меравад. Бо мақсади расидан ба ин ҳадафи наҷиб дар шаҳри Душанбе сохтмони як қатор иншооти замонавӣ бо маром идома доранд. Ҳамаи ин дастовардҳо ва муваффақиятҳо самари соҳибистиқлолӣ, сулҳу субот ва сиёсати созандаву бунёдгари роҳбарияти олии давлату ҳукумати Тоҷикистон мебошанд. Бовар ҳаст, ки ин фарҳанги хушбинӣ ва ҳамраъӣ бо халқу сиёсати сарвари халқи худ моро ба дастовардҳои аз ин ҳам волотар ва зиндагии беҳтар хоҳад расонд. Ба даст овардани истиқлоли давлатӣ заминаи асосии рушди тамоми дигар соҳаҳоро фароҳам овард. Аз ин рӯ миллати соҳибфарҳанги тоҷик истиқлоли давлати миллии худро ҳамчун калиди расидан ба ормонҳои миллӣ ва ваҳдати миллиро ҳамчун дастоварди беназир ҳамеша гиромӣ медорад ва ҳифз менамояд. Муҳимтар аз ҳама, оромию субот дар ҷомеа чун обу ҳаво зарур аст. Аввалин суханҳои Пешвои миллат аз ҳамин ҳарфҳо сар шуданд. «Ман ба шумо сулҳ меорам», гуфтанд, ва барои ба даст овардани сулҳ, баровардани ғаму андӯҳи ҷонкоҳ аз дили мардум, ҳама шоҳид ҳастем, ки чӣ гуна ҷони худро дар хатар гузоштанд, шабу рӯз бедорхобӣ кашиданд ва дар вазъияти ҳассосу мураккаби ҷанги таҳмилии шаҳрвандӣ, ки кас ҷуръати аз хона баромаданро намекард, барои саодати ин миллат сина сипар намуданд. Ҳар куҷое рафтанд, аз сулҳ паём гуфтанд ва сулҳ оварданд. Миллати тоҷикро ҳанӯз аз саҳм доштан дар бунёди шоҳроҳи бузурги абрешим ҷаҳониён ба ҳайси як миллати соҳибтамаддуну бунёдгар мешиносанд. Боиси хушнудист, ки пас аз ба даст овардани соҳибистиқлолӣ ин хислати созанда бори дигар эҳё гардид. Давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои нахустини соҳибдавлатӣ баромадан аз бунбасти коммуникатсиониро яке аз ҳадафҳои стратегии худ қарор дод ва ҷиҳати расидан ба ин ҳадаф тадбирҳои муҳим андешид ва чораҳои муассирро роҳандозӣ намуд. Маҳз ҳамин ташаббусҳои созанда буд, ки имрӯз ба чор сӯи Тоҷикистон роҳ кушода шуд ва мардуми тоҷик ба рӯзгори ободу осуда муяссар гардид. 30 соле, ки мо имрӯз аз он ҳарф мезанем, агар мо се мушкилоти асосиро паси сар намекардем, агар мо се мушкилоти асосиро ҳал намекардем, мо Тоҷикистонро дар чунин шароит ва дар чунин шакл намедидем. Ва се мушкилоте буд, ки албатта ин бо иродаю заковату донишу бо ақли хиради Пешвои муаззами миллат ҳал шуд. Ва ин се мушкилоте буд, ки алҳон Пешвои миллат пешкори ин се мушкилот буд ва Ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии Пешвои муаззами миллат ба чунин кишвари обод расид. Дар даврони соҳибистиқлолӣ дар фазои тинҷу ороми ҷомеа шоҳроҳҳо бунёд гардида, минтақаҳои гуногун аз бастагии иртиботу рафту омад раҳо ёфт ва ин омили муҳими таҳкими ваҳдати миллӣ ва шукуфоиву ободонии ватани маҳбуб гардид. Кандани нақбҳо, шоҳроҳҳо, бехавф кардани ағбаҳо, ба талаботи замон мутобиқ намудани роҳҳои канори кӯҳӣ, минтақавӣ, бунёди роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта, сохтмони роҳи оҳан, пулҳо, ҳамаи инҳо дар маҷмӯъ тадбирҳое буданд, ки ба таъмини некуаҳволии мардум ва фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда заминаи боэътимод гузоштанд. Давлат бе рушди иқтисодиёт наметавонад ба тараққиёти дигар соҳаҳо ноил гардад. Ин нуқтаи муҳимро Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хеле возеҳ дарк намуданд. Ҳамин аст, ки қадамҳои нахустинро аз ҳамин соҳа оғоз намуданд. Се ҳадафи стратегии мамлакат, ки марҳила ба марҳила ба он дастёб гардидем, аз ҳар паҳлӯ аҳамияти баланди иқтисодӣ доранд. Бубинем, агар роҳ набошад, табодул набошад, рафтуо ва боркашонӣ набошад, чӣ гуна метавон маҳсулот аз як минтақа ба минтақаи дигар кишвар интиқол ёбад? Вақте молу маҳсулот дар бунбаст аст, дар гардиш нест, чӣ тавр метавон бозор ташкил кард? Ба ин маъно, ки маҳз бозор ва тиҷорат ячейкаи асосии рушди иқтисодиёт маҳсуб мешавад. Бубинем, мо зина ба зина ба ҳадафҳои миллӣ мерасем. Роҳҳо кушода шуданд. Тоҷикистон аз як кишвари дар бунбаст қарор дошта ба як кишвари транзитӣ табдил ёфт. Истиқлол барои мардуми тоҷик дари бахту саодатро боз намуд ва туфайли талошҳои пайдарпай сулҳу субот пойдор гардид. Бо шарофати ин ду неъмати бебаҳо тоҷикон дар соҳаҳои гуногун ба дастовардҳои бесобиқа ноил гардиданд. Аз ин рӯ ин ду дастоварди бузурги давлатдорӣ ҳамеша гиромӣ дошта мешаванд. Мутаносибан, яке аз омилҳое, ки дар таҳкими давлат ва ҷомеа нақши устувор мебозад, ин соҳаи маориф ва сатҳи саводнокиву ҷаҳонбинии насли ҷавону наврас мебошад. Хушбахтона, дар сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин соҳа соҳаи калидӣ маҳсуб мешавад. Соҳаи маориф рушди тамоман навинро пеш гирифт, яъне ки тамоми самти таҳсилот бар раванди ҷаҳонӣ мутобиқ гардонда шуд, яъне ки усули тайёр кардани бисёрзинагии мутахассисонро ба роҳ монданд, яъне ки бакалавр, магистр, доктор, PhD инҳоро ба кор монданд, яъне ки тамом самти низоми нави кредитиро дар бар гирифт, ки ин мусоидат мекунад на танҳо барои пешрафти сифати таълим, балки мусоидат мекунад ба чи бозори ҷаҳонӣ ворид гаштидани мутахассисҳое, ки муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳуриро хатм мекунанд. Мо ҳама зиёиён эҳсос мекунем, ки чӣ гуна ҷаноби олӣ аз мо зиёдтар, аз муаллимон, аз омӯзгорон зиёдтар ин қадар ба маориф таваҷҷӯҳ доранд. Аслан пешвои миллати мо маорифпарвар ҳастанд. Маорифпарварӣ дар ҳар як давру замон буд, лекин маорифпарварие, ки имрӯз ҳам ҳаст, сарвари маорифпарварии имрӯза дар таърихи навин худи ҷаноби олӣ, пешвои миллат ҳастанд, чунки ҳамеша мақоми омӯзгорро, ҳамеша нисбати маориф, мактабу маориф ин қадар дилсӯзӣ ки мекунанд, ин бо сухан гуфтан, бо навиштан онро масалан чӣ кардан мушкил аст. Дар замони истиқлолият ин қадар мактабҳои олӣ, бунёди таъсиси мактабҳои олӣ, шумори онҳо хеле зиёд шуд. Раванди босуботи корҳои созанда дар ин самт имкон медиҳад, ки омӯзгорон ва хонандагон бо истифода аз шароитҳои мусоид ба сифати таълиму тарбия диққати махсус равона созанд ва ба ғамхориҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумат арзанда бошанд. Дар раванди гуфтугӯи фарҳангҳо ҷомеае аз лиҳози донишу маданият пешрафта дар шинохти миллат дар миқёси ҷаҳонӣ нақши барҷаста дорад. Ҳамкориҳо бо давлатҳои, бо муассисаҳои таҳсилоти олии касбии хориҷи дуру наздик ба роҳ монда шудааст. Аллакай таҷрибаомӯзии бисёр мутахассисон, хусусан мутахассисоне, ки дар мо теъдодашон камтар аст, он таҷрибаомӯзишро дар хориҷа ба роҳ монда истодаем. Ва дар соҳаи маориф гӯем, аллакай зиёда аз 40 000 донишҷӯёни мо дар муассисаҳои таҳсилоти олии хориҷа. Ин хел дар мо имконият набуд, танҳо бо шарофати соҳибистиқлолӣ ба мо имконият дода шуд, ки 40 000 қариб донишҷӯёни дар хориҷа таҳсил менамоянд. Ин ҳам бошад, онҳо, боварӣ дорем, ки сол аз сол барои пешрафти иқтисодиёти кишвар онҳо мусоидат мекунанд. Соҳибистиқлолӣ ва ваҳдати миллӣ имкон фароҳам овард, ки тоҷикон дар соҳаҳои гуногун ба дастовардҳои бесобиқа ноил гарданд. Воқеан, рушди соҳаи маориф аз омилҳои муассири тараққиёти дилхоҳ ҷомеа ба ҳисоб меравад. Маориф ҳамчун соҳаи калидии баланд бардоштани савияи саводнокиву соҳибмаърифатии ҷомеа дар меҳвари сиёсати Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Аз ин лиҳоз ҷиҳати рушди ин соҳа аз ҷониби ҳукумати мамлакат пайваста тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд ва барномаҳои ҳадафрас Амалӣ мегарданд. Бунёди мактабҳои замонавӣ бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз намудани онҳо ва дар маҷмӯъ шароити мусоид фароҳам овардан дар таълиму тарбияи насли созандаву эҷодгар, ки инро мо ҳамарӯза возеҳ мушоҳида мекунем, гуфтаҳои болоро воқеан тасдиқ мебахшанд. Дар давраи Шӯравӣ ҳамагӣ дар Тоҷикистон 13 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ оиди тайёр кардани мутахассисон мавҷуд буд ва дар он ҷо ҳамагӣ 70 000 донишҷӯ таҳсил мекарданд. Ҳоло бошад, дар Тоҷикистон, хушбахтона, 41 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ мавҷуд аст ва қариб 245 000 донишҷӯро дар бар мегирад ва хусусан ихтисосҳои нав, ихтисосҳое, ки бо талаботи замона аст, ихтисосҳое, ки пешрафти иқтисодиёти кишварро таъмин менамоянд, онҳо яъне ки кушода шуд. Агар як донишгоҳи аграриро гирем, ки самти кишоварзиро агар гирем, агар мо ҳамагӣ дар давраи соли 91 10 ихтисос додем, ҳоло бошад, бо назардошти талаботи замона, хусусан соҳаи кишоварзӣ, аллакай ихтисосҳои мо бошад, агар ба 53 расид. Бо мақсади фароҳам овардани шароити муосир барои хонандагон танҳо соли ҷорӣ ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ба истифода супоридани 214 бинои нави муассисаҳои таълимӣ барои қариб 100 ҳазор ҷойи нишаст пешбинӣ гардида, то имрӯз қисми зиёди онҳо дарҳои худро барои хонандагон боз кардаанд. Дар буҷети давлатии соли 2021 барои соҳаи маориф 5 миллиарду 597 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки ин нисбат ба соли 2020 11,2% зиёд мебошад. Маблағи зикршуда қариб 20 дарсади буҷети давлатиро ташкил дода, ба 6 дарсади маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар аст. Танҳо таи солҳои 2017-2020 дар шаҳри Душанбе бо харҷи зиёда аз 450 миллион сомонӣ 24 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 31 ҳазор ҷойи нишаст ва 9 муассисаи таҳсилоти томактабӣ барои қариб 2 ҳазор кӯдак бунёд гардидааст. Дар ҷомеаи муосир назар ба тайёр кардани мутахассис тарбияи шахсият афзалтар дониста мешавад, зеро маҳз шахсияти дорои тафаккури миллӣ ва ҳувияту худшиносӣ метавонад манфиатҳои давлату миллатро дифоъ намояд. Ҳамин аст, ки имрӯз дар барномаҳои таълимии аксарияти кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ба ин ҷиҳат бартарият дода шудааст. Консепсияи миллии тарбия низ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ин нуктаро таҳким мебахшад. Масалан, се унсури нахустини онро тарбияи ғоявӣ, тарбияи миллӣ ва тарбияи хештаншиносӣ ва худогоҳии миллӣ ташкил медиҳад. Печидагиҳои ҷаҳони пуртазод моро ҳушдор медиҳад, ки насли навраси худро дар рӯҳияи ифтихори миллӣ ва зиракии сиёсӣ тарбият кунем. Ифтихори ватандорӣ, муҳаббат ба ватан ва садоқат ба давлатро таҳкиму тақвият бахшем, то тавонад истиқлолият ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро ҳифз намоянду густариш диҳанд. Мо, тамоми аҳли ҷомеаи кишвар, бояд сарҷамъона ба ҳисси баланди ватандӯстию ватанпарварӣ барои таъмини зиндагии шоистаи ҳар яки ояндаи Тоҷикистони азизамон заҳмат кашем. Миллати тоҷик дар дарозои мавҷудияти хеш ҳамеша ба илму дониш такя менамуд ва ҳамеша дар ҷустуҷӯи дастовардҳои навини илмӣ, кашфи асрори ҷаҳон, дарки воқеияти табиату ҷамъият баромад намудааст. Ҳамин аст, ки садҳо фарзандони фарзонаи ин миллат дар рушди тамаддуни ҷаҳонӣ, махсусан то ба зинаи имрӯза таҳаввулу ташаккул ёфтани ҷаҳонбинии илмӣ саҳмгузорӣ намуданд. Гузаштагони мо поягузори асосии бисёр фанҳои дақиқ буданд ва инсонҳои дақиқ буданд ва ҷавонони мо бояд ки аз ин ифтихор кунанд ва ифтихори агар мо доимо таъкид мекунам, Пешвои муаззами миллат, ки мо миллати соҳибтамаддун ҳастем, шаҳрдор ҳастем, шаҳрнишин будем, мо олимою мутафаккирони бузург будем, ки дар ҷаҳон такон доданд пешрафти ин ё он илми дақиқро. Ва аз ҳамин сабаб акнун ҷавонони мо бо ин ифтихор кунанд, бо баробари ифтихор карданашон барои рушд додани ин анъанаҳо, давом додани ин анъанаҳо, барои пойдории давлат, барои ҳифзи давлату давлатдорӣ, барои ҳифзи миллат, барои ҳифзи ҳар як ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон, барои ҳифзи забон, миллат, давлату давлатдорӣ, тафаккур, пешрафт, ҳамаи онҳо бояд ки ҷавонони мо талош кунанд. Миллати тоҷик пас аз расидан ба истиқлоли сиёсӣ ва соҳибдавлатӣ дубора барои эҳёи тафаккури созандаву хиратпеша ва илммеҳвар, ки бунёди фарҳангии миллатро ташкил мекард, нерӯҳои худро равона сохт. Махсусан пас аз расидан ба ваҳдати комил масири илму фарҳанг ва созандагию бунёдкориро роҳи аслии расидан ба ҳадафҳои ҳазорсолаи миллат қарор дод. Ҷашнҳои 1100-солагии давлати Сомониён, соли бузургдошти тамаддуни ориёӣ, соли Имоми Аъзам, соли Ҷалолиддини Балхӣ, соли фарҳанги техникӣ, соли ҷавонон, соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба поси ин тамаддуни бузург роҳандозӣ ва таҷлил шуданд. Бешубҳа, мо танҳо баъди ба даст овардани истиқлол тавонистем дар соҳаҳои гуногун ба рушду комёбиҳо ноил гардем, аз ҷумла дар соҳаи тандурустӣ. Соҳаи тандурустӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати ҳукумати мамлакат ба шумор меравад. Бо бовари комил гуфтан мумкин аст, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ соҳаи мазкур бо суръати баланд рушд намуд ва дар ин марҳила дигаргуниҳои зиёд ба вуҷуд омаданд. Ҳоло дар кишвар муассисаҳои зиёди тандурустӣ фаъолият мекунанд, ки бо навтарин таҷҳизоти техникӣ муҷаҳҳаз мебошанд. Соҳаи тандурустии кишвар яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, зери таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти олии кишвар, бахусус Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад. Дар соҳаи тандурустии кишвар таи 30 соли истиқлол дигаргуниҳои азим ва пешравиҳои беназир ба амал омадаанд. Сол ба сол маблағгузории соҳаи тандурустӣ бо дастгирии ҳукумати кишвар меафзояд. Аз он ҷумла дар 7 соли охир маблағгузории соҳаи тандурустии мамлакат се маротиба афзоиш ёфтааст. Ҳама ин дастгириҳои пайвастаи ҳукумати кишвар имкон медиҳад, ки соҳаи тандурустии мамлакат сол ба сол, зина ба зина рушд кунад, пеш равад ва сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ баланд гардад. Ҳамаи таҷҳизотҳои муосире, ки дар Маркази миллии илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон саривақт таъмин карда мешавад, ин бо хости марказ ба ҳукумати ҷумҳурӣ, хадамоти тиббӣ, ба Вазорати тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳифзи аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон дода мешавад ва онҳо ба мо он ҳамаи таҷҳизотҳои муосирро ба мо медиҳанд. Агар ҳар як марказ натонад, ки ин таҷҳизотҳои муосирро истифода барад, яъне он ба ягон кори илмӣ муяссар шида наметавонад. Ман аз он мефахрам, ки имрӯз мо чунин давлати соҳибихтиёр дорем, ки метавонад, ки ҳар як нафаремон, ки ба давлат муроҷиат кунад, ки ба мо ягон намуди технологияи муосир лозим аст, онро ба мо дастрас мекунад ва мо онро метавонем, ки дар илми ҳозира истифода барем, ки ин боиси пешравии ҳар як соҳаи илми тиб, на фақат илми тиб, ҳар як соҳаи технологияи муосир ба ҳисоб меравад. Тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намудааст, имрӯза шароит аз тамоми устодон, донишмандон, донишҷӯёни риштаи илми тиб ва тандурустӣ тақозо менамояд, ки барои омӯхтани бештари илм ва таҷрибаи соҳа ва тибби ҷаҳонӣ кӯшишу талош намуда, барои ободӣ ва тансиҳатии халқ ва мардуми Тоҷикистон содиқона хидмат намоянд, зеро табибон бо сарнавишти инсонҳо ва тансиҳатии онҳо машғул ҳастанд. Хурсандибахш аст, ки мутахассисони мо бо истифода аз ин имкониятҳои фароҳам овардаи давлату ҳукумат ба рушди илми тиб вусъати тоза мебахшанд. Танҳо дар солҳои таҳсили 2021 ва 2022 658 нафар духтар тариқи квотаҳои президентӣ ба донишгоҳу донишкадаҳои гуногун дохил шуда, таҳсили илм намуданд. Дар маҷмӯъ аз соли 1997 то соли 2021 11388 нафар духтар тавассути квотаи президентӣ таҳсил намуда, соҳиби маълумот шуданд. Ин нишондод бешубҳа хурсандибахш аст. Қариб ки ҳамасола музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ баланд бардошта мешавад. Масалан, дар зарфи солҳои соҳибистиқлолӣ музди меҳнати кормандони соҳаи тандурустӣ аз 3 сомонӣ ба 1253 сомонӣ расонида шуд. ки ин нишондиҳанда ҳатто нисбат ба соли 2007 қариб 20 баробар зиёд шудааст. Ҳамаи ин мо занону бонувонро водор ва вазифадор месозад, ки баҳри рушди соҳа ҳарчи бештар талош варзем ва ба дастгириву ғамхориҳои сарвари давлат арзанда буданро бо дастовардҳои нави илмӣ ва эҷодӣ исбот намоем. Бовари комил дорам, ки ҳар нафаре, ки дар соҳаи тиб фаъолият мекунад, хоҳ омӯзгор бошад, хоҳ табиб, бо дасту дили пок заҳмат мекашад ва саҳми назарраси худро дар ободии диёр мегузоранд. Сатҳу сифати табобати беморон тадриҷан беҳтар ва ҳолатҳои барои ташхису табобат ба хориҷи кишвар рафтани шаҳрвандон қариб ки аз байн рафтааст. 10-15 сол пеш барои як ташхиси компютери томографӣ ё ки компютери магнитию резонансӣ шаҳрвандони мо ба хориҷи кишвар сафар менамуданд. Айни ҳол дар ҳамаи муассисаҳои сатҳи бистаринамоӣ ин таҷҳизотҳои нодир муҳайё аст. Бемороне, ки муҳтоҷи ташхисанду муҳтоҷи чӣ хеле ки дар соли 97 як компютери томография доштем, ҳозир зиёда аз 32, 33-та компютери томография аст. Дигар ниёз ба беморони мо нест, ки барои хориҷа барои ташхису табобат раванд. Ҳамина бояд қайд кунем, ки зиёда аз 27 мамлакати дунё барои пайванд ба маркази мо муроҷиат карданд. Ҳам аз рӯи технология мо хуб аст, ҳам аз рӯи нишондоди амалҳои ҷарроҳии мо хуб ки ҳастанд, мебиёянд барои пайванд. Дидед, на фақат дар муддати кӯтоҳ мо туризми тиббиро зиёд кардем, мо ҳам рафтани беморҳоро кам кардем, ҳам аз дигар давлатҳо туризми тиббиро мо дар Тоҷикистон зиёд кардем, ки онҳо барои манфи барои иқтисодиёти мамлакат, барои иқтисодиёти марказҳое, ки ҳамин амалҳоро мегзаронанду ба онҳо шифо меёбанд, хеле фоидаи калон мерасонад. Давлату ҳукумати мамлакат ҳанӯз аз солҳои нахустини соҳибистиқлолӣ барои рушди соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, танзими фаъолияти соҳа ва таҳкими пойгоҳи моддиву техникии ин самти афзалиятнок ҳамаи тадбирҳои заруриро амалӣ карда истодааст. Агар дар кишвар то соли 1991 ҳамагӣ 2862 муассисаи тандурустӣ фаъолият дошта бошад, пас дар замони соҳибистиқлолӣ ин шумора қариб ду баробар афзуда, соли 2020 ба 4369 расидааст, яъне 1507 муассиса зиёд шудааст. Агар дар давраи солҳои 1991 то 2005 дар мамлакат ҳамагӣ 187 муассисаи тандурустӣ бунёд шуда бошад, пас аз соли 2006 то 6 моҳи аввали соли 2020 1071 муассисаи нави соҳа сохта ба истифода дода шудааст. Танҳо соли 2019 дар мамлакат 154 муассисаи тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ба истифода дода шуда, дар ду соли охир 320 номгӯи таҷҳизоти тиббӣ, фарматсевтӣ ва технологияҳои навтарин барои истеҳсоли доруворӣ ба маблағи қариб 1 миллиард сомонӣ ва барои муассисаҳои тандурустии шаҳру ноҳияҳо 150 воситаи нақлиёти санитариву махсус гардонидашуда харидорӣ карда шудааст. Дар 5-6 соли охир соҳаи тандурустии мамлакат ба маротиб рушд намуд. Аз он ҷумла 4 марти соли 2016 бо иштироки роҳбари давлат маҷмӯаи тандурустии Истиқлол кушода шуд. Ҳамзамон соли 2018, 14 август, бо иштироки роҳбари давлат, Пешвои муаззами миллат ва инчунин муҳтарам раиси шаҳри Душанбе беморхонаи клиникии бемориҳои пӯст ба истифода дода шуд. Сохтмони бинои нав ва ҳамзамон бо маблағи 110 миллион сомон таҷҳизотҳои муосир дастрас гардид. Инчунин соли 2019, 1 сентябр, бо иштироки роҳбари давлат ва инчунин муҳтарам раиси шаҳри Душанбе беморхонаи шаҳрии бемориҳои сироятии кӯдакона ифтитоҳ гардид бо сохтмони бинои нав ва муҷаҳҳазгардонӣ бо тамоми намуди таҷҳизотҳо, рентгенҳои рақамӣ, ташкили лабораторияи умумӣ биокимиявӣ, лабораторияи бактериологӣ ифтитоҳ гардид, ки имрӯз мавриди истифода қарор дорад. Ҳамчунин соли 2020. Таваллудхонаи шаҳрии рақами 2-и шаҳри Душанбе аз таъмири пурра ва инчунин бо сохтмони бинои нав ва бо муҷаҳҳазгардонии тамоми намудҳои таҷҳизотҳои муосир ба истифода дода шуд. Мутобиқи амри президенти мамлакат аз 22 майи соли 2018 доир ба амалӣ намудани корҳои ободониву бунёдкорӣ дар шаҳру ноҳияҳои кишвар ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар давоми солҳои 2018-2021 бунёди 358 муассисаи тандурустӣ ба нақша гирифта шуда буд, ки аз ин ҳисоб 276 муассиса то аввали июли соли 2020 сохта ба истифода дода шуданд. Сохтмони 132 иншооти дигар то охири соли 2021 ба нақша гирифта шудааст. Аз шумораи умумии сохтмонҳо 200 иншоот аз ҳисоби соҳибкорон ва 63 иншооти дигар аз ҳисоби маблағҳои буҷети ҷумҳуриявию маҳаллӣ сохта мешаванд. Буҷети соҳаи тандурустӣ дар соли 2020 1 миллиарду 841 миллион сомониро ташкил медиҳад, ки ин нисбат ба соли 2008 7,2 баробар зиёд мебошад. Дар давоми 3 соли охир бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ 25 адад нақлиёти ёрии таъҷилии тиббии замонавӣ муосир бо тамоми таҷҳизотҳояш барои хизматрасонии аҳолии пойтахт дастрас гардид, ки айни замон мавриди истифода қарор дорад. Инчунин бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҳама сола маблағҳои муайян 800 ҳазор сомон барои ҷарроҳии кӯдакони гирифтори нуқсони модарзодии дил аз оилаҳои камбизоат ҷудо карда мешавад ва дар давоми 3 соли охир 96 кӯдакон аз оилаҳои эҳтиёҷманд, кӯдакони гирифтори нуқси модарзодии дил ба ҷарроҳӣ фаро гирифта шуданд. 96 нафар кӯдак солим гардид. Саҳми занон дар рушди соҳаҳои илму маориф ва тандурустии мамлакат то рафт зиёд афзуда истодааст. Имрӯз дар соҳаи маорифи кишвар 73% ва тандурустию ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ қариб 68%-ро занону бонувон ташкил медиҳанд. Дар ин замина тайёр намудани мутахассисони кордону болаёқат ва ба талаботи бозори меҳнат ҷавобгӯ аз масъалаҳоест, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ ба он таваҷҷӯҳи бештар равона гардид. Чунки солҳои соҳибистиқлолӣ зарурати пешбурди сиёсати нав дар соҳаи тайёр кардани кадрҳои тиббӣ пеш омад. Президенти мамлакат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста дар ин хусус таъкид мекунанд ва шароити мусоиди омӯзишро дар ин маврид фароҳам овардаанд. Эҳтироми бепоён ба забони модарӣ ин эҳтиром ба ганҷи бебаҳои меросу фарҳанги миллӣ маҳсуб мешавад. Волояти мақоми забон ва поку бегазанд нигоҳ доштани он аз далелҳои ифтихории миллӣ ва ватану ватандорӣ мебошад. Забони тоҷикӣ аз олитарин муқаддасот маҳсуб меёбад, ки ин волотарин арҷгузорӣ ба забони миллӣ ва миллати хиш аст. Фармони президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи соли забони тоҷикӣ эълон гардидани соли 2008 далели дигари эҳтирому бузургдошти забони модарӣ дар даврони истиқлоли давлатӣ аст. Бузургтарин вазифаи ҳар як фарди худшиносу ватандӯст, ки фарҳангу забони миллиро гиромӣ медорад, поку беолоиш нигоҳ доштан ва ба наслҳои оянда бигазанд интиқол додани ин ганҷи бебаҳо мебошад. Шоири шаҳири тоҷик Бозор Собир бузургиву ҳашмати забони тоҷикиро васф карда чунин гуфтааст: дар ҳаду сарҳадшиносии ҷаҳон сарҳади тоҷик забони тоҷик аст. То забон дорад, ватандор аст ӯ, то забондор аст, бисёр аст ӯ, бешумор аст, беҳисоб аст, беҳад аст, бесарҳад аст. Дар ҳақиқат мақому мартабаи зан дар ҷомеае, ки худро пешрафтаву мутамаддин мешуморад, баланд бояд бошад. Ҷиҳати татбиқи устуворонаи сиёсати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар масъалаи дастгирии занону духтарон ва боз ҳам баланд бардоштани мақоми онҳо дар ҷомеа тадбирҳои мушаххас пайваста роҳандозӣ мегарданд. Баъд аз ба даст овардани истиқлол дар Тоҷикистон нуфузу мақоми зан дар ҷомеа баланд гардид, махсусан дар партави Сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳ ба фаъолияти ҷамъиятию соҳавии бонувон зиёд шуд. Барои таъмини иштироки занон дар ҳаёти ҷамъиятӣ, сиёсиву фарҳангӣ ва идора намудани давлат бо ташаббуси Пешвои миллат то имрӯз санадҳои меъёрии ҳуқуқии гуногун қабул гардиданд, ки онҳо дар баланд бардоштани мақоми зан нақши муҳим мебозанд. Бонувони соҳибҳунар, ташаббускор, забондону меҳнатдӯст ва занону духтарони замони соҳибистиқлолӣ бо соҳибмаърифатӣ, фидокориву ҷасорат, ақлу заковат, донишҳои мукаммалу ихтисосҳои талаботи замон дар пешрафти соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат саҳми беназир доранд. Саҳми онҳо бахусус дар тарбияи насли солиму донишманд хеле бузург буда, аз нисф зиёди мутахассисони соҳаҳои маорифу тандурустиро занони соҳибмаълумоту бофарҳанг ташкил медиҳанд. Ба ҳолати 1 январи соли 2021 аз шумораи умумии 19210 нафар хизматчиёни давлатӣ 4485 нафар ё 23,4%-ро занон ташкил медиҳанд. Фаъолияти бонувон дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди иқтисодиёти кишвар низ назаррас буда, ҳоло шумораи роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ аз ҳисоби занон 35600 нафар ва занони соҳибкор 77400 нафарро ташкил медиҳад. Ҷудо намудани қарз яке аз василаҳои беҳтар намудани шароити иқтисодии занон ва оилаҳо мебошад. Соли 2020 ба занону бонувони соҳибкор ба маблағи 2 миллиарду 100 миллион сомонӣ қарз дода шудааст. Ҳукумати мамлакат ташаббусҳои занону бонувони кишварро минбаъд низ дастгирӣ карда, ба хотири ҷалби бештари онҳо ба вазифаҳои роҳбарикунанда тадбирҳои иловагиро амалӣ мегардонад. Алҳол тамоми занону духтарони тоҷик шукр аз он мекунанд, ки ба шарофати сиёсати хирадмандонаву дурбинонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба орзуву омол расидаанд ва хушбахт аз онанд, ки дар Тоҷикистони соҳибистиқлол зиндагӣ ба сар мебаранд ва соҳиби ватан бо тамоми урфу анъанаҳои миллии аҷдодӣ ҳастанд. Қобили зикр аст, ки истиқлолияти давлатӣ дар ҳаёти занони тоҷик таъсири амиқ гузошта, ба шинохти чеҳраҳои сиёсии зани тоҷик мусоидат намуд. Маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ занони тоҷик тавонистанд собит созанд, ки дар баробари рисолати модарию ҳамсарӣ метавонанд рисолати роҳбариро низ сарбаландона иҷро намоянд. Ба Кумитаи кор бо занон ва оила супориш дода шудааст, ки лоиҳаи қарори ҳукумати мамлакатро дар бораи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва нақшаи амалисозии онро барои солҳои 2021-2025 таҳия ва пешниҳод намояд. Вақт исбот намуд, ки баланд бардоштани мавқеи занону духтарон дар ҷомеа ва ҷалби онҳо дар идоракунии ҷамъиятӣ ба мақсад мувофиқ аст ва ин омили корбарӣ ба раванди рушди босуботи ҷомеа мусоидат мекунад. Баробарҳуқуқии занону мардон яке аз арзишҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад. Инро ба назар гирифта, имрӯз зан вакил асту дар эҷоди қонунҳои ҷавобгӯ ба талаботи ҷомеаи муосир, ки дар меҳвари он ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд меситанд, нақши муассир мебозад. Аз китоб мо ба қадри соҳибистиқлолӣ мерасем, аз китоб худро мешиносем, аз китоб таърихро меомӯзем, аз китоб меёбем он чиро ки меҷӯем. Китоб ба мо роҳ мекушояд ба ояндаи дурахшон. Китоб моро ба каму кости зиндагӣ ошно мекунад. Китоб ба мо муқаддас будани забони модариро бозомӯзӣ мекунад. Китоб моро ба гузаштаву имрӯзу фардо мепайвандад. Китоб дар руҷӯи таърихӣ манбаи мӯътамад арзёбӣ мегардад. Китоб ба мо ҳақиқатро мегӯяд. Аз ин рӯ китобро дӯсти беғараз мегӯянд. Ниёгонамон ба ин манзур ҳикмати аҷибе офаридаанд. Аниси кунҷи танҳоӣ китоб аст, фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. Аз ин ҷост, ки таваҷҷӯҳ ба китобу китобхонӣ дар давраи истиқлоли давлатӣ ба маротиб бештар гардид. Озмунҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, ин фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман, ки таи чанд соли охир ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бахшида шудаанд, аз ҷумлаи тадбирандешиҳои роҳбарияти олии давлату ҳукумат ва бевосита Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд, ки дар ин самт роҳандозӣ шудаанд. Тоҷикистон хонаи умеди ҳар як тоҷик аст, ки хоҳ дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, хоҳ дар дигар гӯшаҳои дунё. Тоҷикистон зодгоҳи мо, сарзамини аҷдодии мо, маъвоест, ки ниёгони сарбаланди мо дар он зиндагӣ карданд, хоки покашро муқаддас донистанд ва биҳишти рӯи заминаш хонданд. Тоҷикистон ишқи мо, орзуи мо, ҳастии мост, ки аз ҳавои беғубораш ҳар дам нафаси осуда мекашем. Ин меҳрнома меҳрномаест, ки ҳамагӣ дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман, ки бо таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти давлату ҳукумат роҳандозӣ шудааст, таҷассум мешавад. Ҷомеаи ҷаҳон имрӯз Тоҷикистонро дар ҳалли мусолиҳатомези мушкилоти башарӣ ҳамчун кишвари пешоҳангу ташаббускор эътироф мекунад ва пешниҳодҳои ҷониби Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ расман амалӣ менамояд. Саҳми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар масъалаи коҳиш додани суръати тағйирёбии иқлим, пешгирӣ аз оқибатҳои офатҳои табиӣ, мусоидат ба дастрасии баробари мардумон ба оби тоза ва пойдории зиндагии осоиштаи башар барҷаста ва муассир арзёбӣ мегардад. Жарфтар андешем ва дақиқтар назар андозем, ташаббусҳои ҷаҳонии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба ҳалли масоили марбут ба об танҳо пешгирӣ аз оқибатҳои ин проблема нест. Ҳамзамон ба ин васила Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аҳли сайёраро дар муқобили хатарҳои ҷаҳони муосир ба муттаҳидиву сарҷамъӣ даъват мекунанд. Тоҷикистон ба чунин дастовардҳо аз тариқи сиёсати дарҳои боз муяссар гардид. Ҳамаи ин ташаббусҳо дар шахсияти Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нишон медиҳанд, ки мо мардуми фарҳангсолорем ва ҳамеша иқдомҳои созанда ва бунёдгарро рӯи кор меорем ва чунин тасмимҳоро аз ҷониби дигар миллатҳо самимӣ ва гарм истиқбол мегирем. Воқеан, об неъмати ҳаётбахш аст. Ҳар қадаре ки он поку табиӣ бошад, ҳамон қадар амният дар саломативу тандурустии мо таъмин мегардад. Об яке аз захираҳои асосии табиӣ ва омили асосии ҳастии олам буда, он на танҳо барои истеъмолу беҳдошти солимӣ, инчунин таъсиррасони рушд ва мавҷудияти самтҳои гуногуни хоҷагии халқ ва иқтисодиёт низ ба шумор меравад. Боиси ифтихори мардуми кишвар аст, ки давлату ҳукумати Тоҷикистон тавассути кӯшишҳои хирадмандонаю пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри расидан ба ормонҳои миллӣ устуворона мавқеи хешро дар арсаи байналмилалӣ бештар тақвият дода, дар баробари он сатҳи иҷтимоиву иқтисодӣ ва ҳаёти фарҳангию маънавии кишвар ба сатҳи сифатан нав инкишоф меёбад. Мутаассифона, солҳои охир бинобар сабаби зиёдшавии корхонаҳои саноатӣ ва воситаҳои техникӣ ба муҳити экологӣ зараровар, иқлими сайёра гарм шуда, боиси хушкшавии дарёҳо ва аз меъёр зиёд об шудани пиряхҳои кӯҳӣ ва материкӣ гаштааст. Тибқи арзёбии мӯътамад, аллакай дар соли 2030 тақрибан 50% аҳолии ҷаҳон ба мушкилоти норасоии об дучор омада, то соли 2005 камбуди об шиддати бештар пайдо хоҳад кард. Хатари оқибатҳои ин равандро Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амиқан таҳлил намуда, ҳанӯз аз соли 1999 сар карда то кунун аз ҷомеаи ҷаҳонӣ бобати пешгирӣ ва бартараф намудани масоили марбут ба тағйирёбии иқлим ба ҳамраъиву ҳамфикрӣ даъват кардаанд. Вайроншавии мувозинати об ва истифодабарии ғайриоқилонаи он ба муҳити экология таъсири манфӣ дорад, ки ҳисоротҳои он ҷуброннопазиранд. Аз ин рӯ, дар даврони мо ҳифзи муҳити зист ҷузъи ҷудонашавандаи сиёсат, иқтисодиёт, тафаккури ҷамъиятӣ, саломатию беҳдошти аҳолӣ маҳсуб мешавад. Ҳар як сокини сайёраи Замин баҳри ҳифзи захираҳои об ва истифодабарии оқилонаи онҳо ноил гардидан ба ҳамкории судманд, истифодабарии одилона ва оқилона захираҳои обӣ дар минтақаҳои гуногуни дунё, пайдо намудани дастрасии зиёдтари аҳолӣ ба оби ошомиданӣ ва беҳтар гардидани масъалаҳои беҳдоштӣ бояд саъй намояд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо пешниҳоди ташаббусҳои шоиста тавонистанд саҳнаи муколамаеро ба роҳбарони давлатҳои гуногунмиллату гуногунзабон ва гуногунфарҳанг ҷиҳати самгузорӣ дар ҳалли яке аз мушкилотҳои умумибашарӣ, таъминоти об ба ҳар як сокини сайёра фароҳам оваранд. Дар ин замина мақому манзалати миллати тоҷик ва Тоҷикистонро шоиставу устувор гардонида, таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро барои фароҳам овардани зиндагии шоиста ба сокинони сайёра ҷалб ва бо ин иқдом дар саҳифаи таърихи башар сабти номи нек намуданд. Тоҷикистонро якумаш ин ки аз ҳамон солҳои 92, масалан, аъзои Созмони Милали Муттаҳид шудан ва дигар созмонҳои байналмилалӣ, ҳамаи ҳамин албатта хизмати ҷаноби олӣ аст. Ҳам Созмони ҳамкории Шанхай, ҳам созмонҳое ки бевосита ба кишварҳои давлатҳои мустақил вобаста аст, ба ҳамаи ин созмонҳо шомил шудани Тоҷикистон ин аз обрӯи эътибори кишвари мо, махсусан аз роҳбари муаззами он вобастагӣ дорад. Албатта, хизматашон хеле ҳам калон аст. Он кас тавонистанд, ки анамин сиёсати, яъне тавассути сиёсати хориҷиашон мақому манзалати Тоҷикистонро нишон диҳанд. Ва албатта чандин ҳамун созишномаҳое ки бо бисёр давлатҳо, бо бисёр кишварҳо, масалан, таи анамин солҳои охир баста шуданд ва он баргузории, масалан, рӯзҳои фарҳангӣ дар кишварҳои хориҷӣ, махсусан дар, масалан, Россия ё дар ЮНЕСКО, ва ҳамаи ин чиз аз он далолат медиҳад, ки яъне кишвари моро эътироф мекунанд, раҳбари моро дар тамоми ҷаҳон, яъне, эътироф мекунанд. Ва албатта тамоми анамин марҳилаҳои асосии истиқлолият бо номи он кас вобаста аст. Бо хушнудӣ метавон гуфт, ки пешниҳодҳои ҷониби Тоҷикистонро аз нахустин рӯзҳо давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид бо таваҷҷӯҳи вижа дастгирӣ намуданд. Ҷомеаи ҷаҳон силсилаи ташаббусҳои башардӯстонаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро перомуни шиддат гирифтани суръати тағйирёбии иқлим борҳо эътироф намуда, як қатор қатъномаҳои муҳими Маҷмааи Умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои об қабул гардиданд ва аз ҷумлаи онҳо қатънома дар бораи эълон намудани соли байналмилалии оби тоза соли 2003, Даҳсолаи байналмилалии об барои ҳаёт солҳои 2005-2015, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об соли 2013 бахшида шуданд. Эълон гардидани солҳои 2018-2028 ҳамчун даҳсолаи нави ҳамкориҳои байналмилалӣ таҳти унвони «Об барои рушди устувор» аз зумраи иқдомҳои инсондӯстонаи Пешвои миллат мебошад, ки бори дигар обрӯ ва нуфузи Тоҷикистонро дар сатҳи ҷаҳонӣ ба ҳайси як мамлакати фаъол дар ҳалли масоили байналмилалӣ боло бурд. Ҳамаи ин бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва соҳибдавлатӣ ба мардуми шарифи Тоҷикистон муяссар гардид. Тамоми талошҳое, ки дар ин марҳила рӯи кор омаданд, ҳамагӣ ба беҳтар кардани сатҳи зиндагии мардум равона шуданд. Бо ин мақсад аз рӯзҳои нахустини давлатдорӣ бо ибтикори бевоситаи Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чандин ҳазор гектар замин дар ихтиёри мардум қарор дода шуд, ки бешубҳа ин дар баромадан аз вазъияти мушкили иқтисодиву иҷтимоии вақт фаъолона мусоидат кард. Истиқлол барои мардуми тоҷик дари бахту саодатро боз намуд. Соли 1995, яъне ки 50 ҳазор гектар, ва соли 1997 бошад гар бо 25 ҳазор гектар, дар ҷамъ бошад 75 ҳазор гектар ба мардум барои фаъолияташон, барои зиндагӣ, пешбурди зиндагишон ҷудо карда шуд ва ин як такони бузурге дод. Ва ин заминҳо ҳоло ҳам дар дасти мардум мебошад ва мардум маводи аввалияи худро истеҳсол кард, хусусан маводи ғаллагиро истеҳсол кард ва дар водиҳо бошад агар аз ин истифода бурда бо гирифтани ду ҳосили зироатҳо ва се ҳосили зироатҳоро баъдан ба роҳ монданд. Ва ин иқдоми наҷибонаи Пешвои муаззами миллат раҳоӣ дод аз гуруснагӣ наҷот додани мардуми Тоҷикистон, яъне ки ба рушд овард, вазъияти мураккаб тавонистанд бароянд. Теъдоди заминҳо ба 200 ҳазор гектар майдон расид. Дар суханронии худ Пешвои муаззами миллат қайд карданд, агар як нафарӣ агар дар ҳамон дар як гектар кор кунад, 200 ҳазор, агар ду нафарӣ, 400 ҳазор мардуми тоҷик ба кор, ба шуғли доимӣ, яъне ки сафарбар карда шуданд. Ин хеле нишондодҳои хуб аст барои бештар истеҳсол намудани маҳсулотҳои хусусан сабзавотӣ ва доимо таъмин намудани бозори дохилӣ бо ин маводҳои тару тоза. Гармхонаҳои замонавии доимо амалкунанда сохта шуда истодааст, хеле истеҳсолоти маҳсулоти кишоварзиро зиёд мекунад ва сатҳи зиндагии мардумро бештар мекунад. Чунон ки мегӯям, доимо Пешвои муаззами миллат қайд менамояд, ки сатҳи пешрафти иқтисодиёти ҷумҳурӣ аз пешрафти соҳаи кишоварзӣ вобастагӣ дорад. Ин дастовардҳои давраи соҳибистиқлолӣ мебошад, ки пеш аз соҳибистиқлолӣ ба ин комёбиҳо мо ноил нагашта будем. Инро бояд, ҳақиқатро бояд гӯем. Мо ба рушди иқтисодиёти кишварамон назар меафканем, ки дар зарфи 30 соли истиқлолият, яъне дар зарфи кӯтоҳтарин, баробар аст ба кишварҳои пешрафта, ба кишварҳое ки имрӯз рушди иқтисодиёташон ҳатто ба андозаи ҳамасола ба андозаи 4-5% афзоиш меёбад. Ва хушбахтона Ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз тавониста истодааст, ки рушди иқтисодиёти худро ба андозаи 7% таъмин намояд. Ва албатта дар ана ҳамин масъалаи дуюм мо мушкилотҳои зиёде доштем. Яке аз ин мушкилотҳо се, яъне ҳадафҳои асосии Стратегияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, баромадан аз бунбасти коммуникатсионӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ. Бубинед, ки мо се ҳадафи асосии Стратегияи миллии рушдро дар кӯтоҳтарин муҳлат амалӣ кардем ва албатта ҳадафи чоруми стратегияро мақсад гузоштем, ки имрӯз Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳамчун як кишвари саноати пешрафта, яъне ҳадаф гузоштем. Ва албатта мо итминон дорем, ки зери роҳбарии Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҳадафам амалӣ мешавад ва Ҷумҳурии Тоҷикистон яке аз кишварҳои истеҳсолкунандаи тамоми масъалаҳои саноатӣ дар минтақа ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад, чунки Ҷумҳурии Тоҷикистон аз лиҳози ҷойгиршавӣ, аз лиҳози захираҳои табиӣ ҳамчун як кишвари бой ба ҳисоб меравад. Ҷавонон пайваста таҳти таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат қарор доранд ва барои рушду инкишофи ақлониву ҷисмонии онҳо ҳукумати мамлакат тамоми шароитҳои мусоидро фароҳам меорад. Соҳаи варзиш, ки яке аз самтҳои сиёсати ҷавононро ташкил медиҳад, бо дастгириҳои ҳамешагӣ дар ин соҳа тадбирҳои мушаххас рӯи кор меоянд. Тавре Пешвои миллат борҳо зимни баромадҳояшон ёдовар шудаанд, дар ҷомеаи навин давлатҳоро на аз рӯи иқтидори ҳарбӣ ва захираҳои табиӣ, балки аз рӯи зеҳну ҷаҳонбинии ҷомеаи ҳамон давлат баҳо медиҳанд. Имрӯз, ки беш аз 70% ҷомеаи моро ҷавонон ташкил медиҳанд, ин нукта ба ҷомеаи мо бештар рабт мегирад. Ин ҷиҳатро ба назар гирифта, ҳукумати мамлакат барои беҳтар шудани фазои фаъолият ва таҳсили ҷавонон чораҳои зиёдро роҳандозӣ намудааст. Қабул гардидани як қатор санадҳо доир ба татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон, ташкили Шӯрои миллии кор бо ҷавонон дар назди Президенти мамлакат ва дигар шароитҳо далели он аст, ки роҳбарияти олии кишвар ба ҷавонон муттасил таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд. Агар то соли 1991 дар мамлакат ҳамагӣ қариб 1000 иншооти варзишӣ фаъолият дошта бошад, пас соли 2020 шумораи онҳо ба 10 220 расонида шудааст. Яъне шумораи иншооти варзишӣ дар даврони соҳибистиқлолӣ беш аз 9 баробар зиёд гардидааст. Танҳо соли 2020, яъне соли бемории COVID-19 ва шароити мушкили иқтисодиву молиявӣ, барои наврасону ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои кишвар 147 иншооти варзиш бо харҷи 1 миллиарду 63 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудаанд. Ба хотири ҳавасманд намудани варзишгарон соли 2015 ҷоизаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи варзиш таъсис дода шуд, ки то имрӯз қариб 200 нафар варзишгарони ҷавон соҳиби он гардиданд. Ҷавонон, ки вориси тамоми дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ ва ояндаи кишвар ба ҳисоб мераванд, масъулияти бузургеро бар дӯш доранд, ки он ҳам ҳифз кардану густариш додани фарҳангу тамаддуни аҷдодӣ дар миқёси ҷаҳон ва жарф дарк намудани ҳамин рисолат мебошад. Ҳамин аст рисолати ҷавонмардӣ: дар ҷавоби хубиҳову дастгириҳо бо дарки амиқ бар дӯш гирифтани рисолат ва дар пайи иҷрои он қавӣ ирода будан, заҳматкашиву ҷоннисорӣ кардан ва бо виқори шикастнопазир талош намудан. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дуруст қайд кардаанд, ки ҷавонони мо давомдиҳандагони кору фаъолияти насли калонсол, нерӯи тавоно ва иқтидори воқеии пешрафти ҷомеа, хулоса, ояндаи давлат буда, фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти онҳо минбаъд низ ҳамчун яке аз масъалаҳои муҳимтарини сиёсати ҳукумат боқӣ мемонад. Ин суханҳо моро водор мекунад, ки беш аз пеш бо масъулият бошем, омӯзем, жарфтар ба шохаҳои илмҳои муосир фурӯ равем, бо донишу ҷаҳонбинии муосири худ нишон диҳем, ки ба бовари Пешвои миллат арзандаем ва бо пайравии самимӣ ба сиёсати пешгирифтаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаҷониба кӯшиш менамоем, ки дар бунёди ҷомеаи мутамаддин ва ҷавобгӯ ба тақозои замон саҳми муассир дошта бошем. Дилхоҳ ҷомеаро ҳамбастагиву ҳамгироӣ мустаҳкам ва устувор нигоҳ медорад. Бедории миллӣ, зиракии сиёсӣ ва мавқеъгирии усулӣ дар шароити гуфтугӯи тамаддунҳо ва бархурди манфиатҳо дар пойдории истиқлоли сиёсӣ нақши калидӣ мебозанд. Месазад, ки бо шинохти муҳимияти ин масъала ҳамеша аз манфиатҳои миллӣ пуштибонӣ намоем ва мавқеи худро дар ҷомеаи кунунӣ возеҳ муайян созем. Мусаллам аст, ки имрӯз терроризму ифротгароӣ ва сепаратизм ба амнияти кишварҳои ҷаҳон таъсири манфӣ мерасонад ва хатарҳои гӯшношунидро дар пай дорад. Тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ин равандҳову хатарҳо дар канор буда наметавонад. Ғайриинтизор дар ин маврид мисраҳои баландмазмуни «Бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд, чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор» пеши назар меояд. Ҳамин андарзҳои ибратомӯзи ниёгонамон аст, ки имрӯз мо аз онҳо сабақ мегирем ва дар зиндагиамон корбаст менамоем. Сарфи назар аз он ки Тоҷикистон худ кишвари бо амну субот аст, ҷомеаи ҷаҳонро баҳри муборизаи муштарак бар зидди терроризму экстремизм даъват мекунад. Андешидани тадбирҳои гуногун дар ин росто аз ҷониби Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бевосита аз ҷониби Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гувоҳи ин гуфтаҳост. Тоҷикистон бо роҳбарии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша ҷонибдори сулҳ аст ва пайваста баҳри маҳкум намудани гурӯҳҳои террористиву ифротгароӣ ва дигар зуҳуроти манфии муосир дар якҷоягӣ бо кишварҳои ҷаҳон муборизаи оштинопазир мебарад. Ҳамаи ин дастовардҳо бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва амнияту субот, ки бунёдгузори он, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошанд, ба даст омадааст. Вазифаи ҳар як шаҳрванд аст, ки ин арзишҳои қиматбаҳоро ҳифз намояд, дар таҳкими сулҳу субот ва истиқлоли ватан саҳми муносиб гузорад. Ҳар яки моро зарур аст, ки ба ин арзиши олӣ арҷ гузорем, онро чун гавҳараки чашм азиз дорем, таҳким бахшем, ба қаноатмандӣ ва имрӯзи ободу осудаи Тоҷикистони соҳибистиқлол аҳлона ва дастаҷамъона Заҳмат кашем. Занону бонувон ва духтарони тоҷик имрӯз аз дастгириҳои роҳбарияти олии мамлакат пайваста бархурдоранд ва ин дастгириву ғамхориро бо одобу ахлоқ, хидмати аҳлона ба халқу диёр қадршиносӣ мекунанд. Барои ҳар як миллату давлат истиқлоли давлатӣ беҳтарин неъмат ва олитарин ҳадаф ва мусоидтарин имкони расидан ба қуллаҳои баланди хушбахтӣ ба ҳисоб меравад. Ҳисси баланди масъулият дар назди таърихи миллати тоҷик ва тақдири имрӯзу ояндаи халқи Тоҷикистон ҳар яке моро водор месозад, ки истиқлолу озодии давлатамон, яъне муқаддастарин ва бузургтарин неъмати зиндагиамонро ба тамоми ҳастӣ ҳифз намоем, ҳушёру зирак бошем, заҳмат кашем ва қарзи фарзандии худро дар назди ватани азизамон ба ҷой биёрем. Имрӯз хеле авзои кунунии ҷаҳон хеле ташвишовар аст, хусусан ҳамсояҳои мо, он дар ҷое ки мо минтақаи Осиё дорем, хусусан ташвишовар аст. Ва мо бояд ки пеш аз ҳама шукргузорӣ аз ин давлату соҳибистиқлолӣ, шукргузорӣ аз давлату давлатдории тоҷикҳо кунем ва мо бояд шукргузорӣ аз Пешвои муаззами миллат кунем, шукргузорӣ аз Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон кунем, шукргузорӣ аз ҷомеаи орому осудаи зиндагии мардумамо кунем. Печидагиҳои ҷаҳони пуртазод моро ҳушдор медиҳад, ки насли навраси худро дар рӯҳияи ифтихори миллӣ ва зиракии сиёсӣ тарбият кунем. Ифтихори ватандорӣ, муҳаббат ба ватан ва садоқат ба давлатро таҳкиму тақвият бахшем, то тавонад истиқлолият ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро ҳифз намоянду густариш диҳанд. Мо, тамоми аҳли ҷомеаи кишвар, бояд сарҷамъона ба ҳисси баланди ватандӯстию ватанпарварӣ барои таъмини зиндагии шоистаи ҳар яки ояндаи Тоҷикистони азизамон заҳмат кашем. Барҳақ, сиёсати ҳадафманду сулҳпарвари мо тоҷикон ба масире майл дорад, ки рӯбарӯямон ҳамеша шукуфоиву сарсабзӣ ва созандагиву бунёдкорӣ аст. Мо миллате ҳастем, ки ҳар лаҳзаву ҳар соат ба сӯи фатҳи қуллаҳо дилпурона қадам мегузорем. Дирӯзамонро ба хотир оварда, имрӯзамонро боз ҳам зеботару оботар мекунем ва ба фардоямон бо ниятҳову